то 6 июл дар Тоҷикистон 316 000 нафар ваксин гирифтанд. ин баробар ба 6% аҳолӣ аз 18 сола боло аст. дар ҳамин ҳол феълан дар кишвар камбуди ваксина мушоҳида намешавад. беш аз 1 миллион дозаи ду нави ваксина AstraZeneca ва Коронавак то ҳол ба таври ройгон ба Тоҷикистон оварда шудааст. сокинони Тоҷикистон барои гирифтани ваксинаи зидди коронавирус чандон шитоб надоштанд. масалан оилаи ман ваксина гирифт. дар бораи дигарон чизе гуфта наметавонам, бигзор худашон тасмим бигиранд. Заставляет, не заставляет, это они пусть сами уже принимают решение. Знаете что? Медонед чи ҳар кас ҳуқуқ дорад ки розӣ бошад ё набошад. Ман зид ҳастам. Обязательно. ҳатман ман фикр мекунам ин бояд ҳатмӣ бошад. Зеро бубинед дар Русия вазъ чӣ гуна аст. агар чанд рӯз пеш дар монгоҳҳои шаҳр камодан буданд, ҳоло барои гирифтани ваксина сокинон дар ин ҷо навбат меистанд. Обиҷон Саидзода ҳам тасмим гирифт зидди коронавирус эм кунад. акун вазъияти дунёро бибинед. имрӯз вобаста ба коронавирус вазъияти тиббӣ бисёр мураккаб аст дар дунё. низоми кор дар дармонгоҳҳо ҳоло сахттар шудааст. дар шаҳр ҳамчунин гурӯҳҳои сайёр кор мекунанд. 6 бригада дар ҳудуди марказ ва 7 бригада дигари бригадаи сайёрӣ ташкил кардаем ки ҳамарӯза онҳо дар минтақаҳо чӣ хеле мо дар балои қарикам дар ташкилотҳо корхонаҳо мардумро аҳолиро ба ҳамин ваксина фаро мегиранд. ба иттилои вазорати тандурустӣ қарор дар бораи эмгузаронии ҳатмии сокинони болотар аз синни 18 бо таваҷҷӯҳ ба вазъият дар кишварҳои дигар гирифта шудааст. махумот мегӯянд иҷборӣ шудани ин маърака на ба хотири тарсонидани мардум, балки бо ҳадафи ҷалби таваҷҷӯҳи сокинони кишвар ба зарурати эмгузаронӣ роҳандозӣ шудааст. вале ҳуқуқшиносон назари дигар доранд. ба назари онҳо истоди зидди коронавирус наметавонад сокинонро барои гирифтани ваксина маҷбур кунад. ягом хел бигем ки санксия меган, ягом хел муҷозот дар қарор нишон дода шудагӣ нест ва муҷозот ҳам муайян карда наметавонанд. бо мегӯем ки ҳаёти шахсии инсон ин ҳаёти шахсии ман аст, ҳаёти шахсии вай аст, ҳаёти шахсии шумо аст. ин чиза ҳеҷ кас ихтиёрдорӣ карданда ҳуқуқ надорад. ман намехоҳам, ман шубҳа дорам, намекунам. ҳамчунин дар Тоҷикистон бастани ниқоб ва фосилаи иҷтимоӣ дубора ҳатмӣ шудааст. ин қоидаҳо моҳи январ вақте раиси ҷумҳур Эмомалии Раҳмон эълон кард ки кишвар бар коронавирус пирӯз шуд, бекор гардид. ҳамин тавр акнун ҳамаи онҳое ки вориди Тоҷикистон мешаванд бояд ташхис аз коронавирусро супоранд ва новобаста аз натиҷаи он бояд ба муддати 10 рӯз аз дигарон фосила бигиранд.